як чизи дигаре ки бародарони азиз МФЦ Москав дар саҳифаи фейсбукии худаш пешниҳод кардааст бисёр як хабари муҳим аст ва ҳар яке шумо бояд инро бидонед. ба шумо ҳозир ман мегӯям. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, шабакаи Голос Мигранта мебошад. ба шабакаи мо хуш омадед. дӯстони азиз, мо имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи якчанд хабарҳои муҳим ба шумо каме маълумот бидиҳем. пеш аз оне ки мавзӯъро оғоз намоем, ногуфта намонад ки онҳое ки мехоҳанд ба сарҳади Қазоқистон рафта биёянд, барои шумо бо як боварии калон тавсия медиҳам ки ба ҳамин рақамҳо занг занед. беҳад як ширкати хуб аст ки бо таксиҳояш шуморо ба Қазоқистон бурда меорад. аз номи Голос Мигранта занг занед, барои шумо 500 рубл скидка мекунанд. ҳатман занг занед. хоб дӯстони азиз, оғоз мекунем аз як хабари хуш. чӣ тавре ки ҳамаи шумо медонед, якчанд рӯзи охир аст ки миёни Душанбе ва Москав байни парвозҳои ҳавоӣ каме баҳс аст ва чанд ширкатҳои тоҷикиву чанд ширкатҳои русиё парвозҳояшонро манъ кардагӣ буданд. ҳамаи муҳоҷирон саргардон буданд ки чӣ хел ва чӣ гуна ба ватан парвоз кунанд ё ин ки аз он тараф ба Русия биёянд. ба ҳамаи шумо хушхабар медиҳам ки имрӯз, яъне чорум, ки шумо шояд рӯзи панҷум видеоро мебинед, 4 апрел як ҳайати мақомоти авиатсионии Тоҷикистон ба Москав омаданд ва дар ин ҷо ин масъаларо ҳал карданд ва ба хулосае омаданд ки ҳамаи он ширкатҳое ки парвозҳояшон манъ карда шудагӣ буд, ҳамаашро бикушоянд. дӯстони азиз, ба шумо каме маълумот медиҳам оиди ҳамин баҳс, яъне аз кадом сабаб ҳамин баҳсҳо сар зад. мақомоти авиатсионии Русия бе маслиҳати пешакӣ бо Душанбе худсарона якбора 4 рейси нав кушод Перм Душанбе, аз Жуковский Кулоб ва 2 шаҳри дигар ба Хуҷанд ва билетҳо фурӯхтанд ва хостанд ки парвозҳои худро анҷом бидиҳанд. Душанбе бошад ба ин парвозҳо иҷозат надод, барои чӣ ки агар иҷозат медод, ин як зарар буд ба ширкатҳои тоҷикӣ, чӣ тавре ки ба русӣ мегӯянд невыгодна буд. аз ҳамин хотир Русия каме ба ғазаб омад ва ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистонро якчанд парвозҳояшро манъ кард ва дар ҷавоб Душанбе низ парвозҳои Ютейр, Уральская авиалиния, Сибирская авиалиния ва боз як ширкати русиро, хулоса 4 ширкати русиро парвозҳояшро манъ кард ки ин тамоман дар ин кори кардаи Душанбе Москав боз ҳам ғазабнок шуд ва гуфт ки рӯзи 5 апрел ҳамаи парвозҳои ширкати Тоҷик Айр ва Сомон Айрро пурра маҳкам мекунад ва он иҷозатномаҳое ки ба онҳо додааст, онҳоро бекор мекунад. ва хушбахтона як ҳайати мақомоти авиатсионии Тоҷикистон ба Москав омаданд ва нишаста ба хулосае омаданд ки ҳамаи ширкатҳоро бикушоянд. яъне дар натиҷаи оне ки Душанбе розигӣ дод ба парвозҳои ҳамин 4 рейси наве ки аз тарафи Русия пешниҳод карда шуда буд. ин як хотиррасон кунам ба шумо ки ин бори аввал нест ва моҳи декабри соли гузашта ҳам чунин кор шудагӣ буд. яъне як ширкати ҳавопаймоии Русия бо номи Ямал билетҳои худро худсарона фурӯхт ба муҳоҷирони тоҷик барои парвоз карданашон аз аэропорти Жуковский ба Душанбе ва як рӯз пеш аз парвозаш аз Душанбе иҷозати парвоз гирифт ки Душанбе ба ӯ иҷозат надод ва ҳамаи муҳоҷирони тоҷик дар он ҷо сарсону саргардон шуданд ва дар ҷавоби оне ки Душанбе ба Ямал иҷозаи парвоз надод, Русия ҳам чанд рейсҳои Сомон Айрро маҳкам кард. хулоса як ҷанги ҳамин хел ҳавоӣ миёни Москаву Душанбе гузашта буд ки мо дар ин масъала видео ҳам карда будем ва дар он ҷо пурратар фаҳмонидагӣ будем. дӯстони азиз, гирифтани иҷозати истифодабарӣ барои парвозҳо лозим буда ин расмиёт 45 рӯзро дар бар мегирад, аммо ширкати Ямал дастрасии иҷозати расмиро мунтазир нашуда худ сарона ба фурӯши билетҳо шурӯъ кардааст. воситаҳои ахбори умум менависанд ки рӯзи сешанбе 20 декабр бо ҳавопаймоии ширкати Ямал аз фурудгоҳи Жуковский бояд беш аз 100 нафар ба Душанбе парвоз мекард, аммо бинобар сабаби мавҷуд набудани иҷозати мақомоти Тоҷикистон парвоз тариқи ин хатсайр боздошт шуда мусофирон дар меҳмонхонаҳо ҷой карданд.
дӯстони азиз, хулоса ки ҳамаи инҳо бартараф гардиданд ва боз дубора ҳамаи чӣ барқарор шуду ҷойи худашро гирифт. дӯстони азиз, мегузарем ба хабари дуюм ки хело барои шумо муҳим аст. МФЦ Москав дар саҳифаи фейсбукии худ навиштааст ки як қатор ҳуҷҷатҳое дар МФЦ гумкардашударо ёфтааст ва муроҷиат кардааст ба шаҳрвандон ки метавонед гумкардаҳо метавонанд муроҷиат карда ҳуҷҷатҳои худро бигиранд ки шумори онҳо хело зиёд аст. масалан 52 патент, 24 паспорт, СНИЛС 19 то, картаҳои банкӣ 42 то, мигратсионный карт 208 то ва 14 то аттестат ва ҳамчунин якчанд ҳуҷҷатҳои дигар ки шумо гум кардаед дар ҳамон МФЦ-и Москав метавонед дар фейсбук ки ман силкаашро мегузорам. ин фейсбуки ҳамин МФЦ-и Москав аст. дар он ҷо дар омода зери комментария ному фамилияи худро менависед ва агар дар он ҷо бошад ба шумо мегӯянд ки ҳаст, метавонед рафта аз он ҷо бигиред. як чизи дигаре ки бародарони азиз МФЦ Москав дар саҳифаи фейсбукии худаш пешниҳод кардааст бисёр як хабари муҳим аст ва ҳар яке шумо бояд инро бидонед. ба шумо ҳозир ман мегӯям. МФЦ Москав дар саҳифаи фейсбукии худаш гуфтааст ки онҳое ки дар вақти гирифтани патент, яъне сим-карта медиҳанд, чиқале ки мо меравем МФЦ Сахарова ва дар он ҷо ҳангоми гирифтани патент ба мо сим-карта медиҳанд. мо бисёриҳоямон ҳамин сим-картаҳоро истифода намебарем, мепартоем. дӯстони азиз, ин сим-картаҳо барои шумо беҳад лозим будаанд ва ҳоло ман ба шумо мегӯям ки чӣ гуна лозим ҳастанд. барои тафтиш кардани иненаи худ аз ҳамин сим-картаҳо шумо метавонед звёздочка 132 звёздочка 006 звёздочка 1 решетка пахш мекунед ва чӣ тавре ки ҳоло гуфтам, шояд шумо дар хотири гирифта наметавонед, ман дар описанияи видео мегузорам. ҳаминро ки шумо дар телефони худ чӣ мегӯянд набор кардед ва трубкаро, яъне ки визовро пахш мекунем, дар он ҷо иненаи шумо мебарояд ва шумо иненаатонро пешниҳод мекунад. ва ҳамчунин чанд комбинатсияҳои дигар ҳаст. масалан 132 звёздочка 132 звёздочка 006 звёздочка 2 решетка. Проверить готовность патента. Яъне ки шумо тафтиш мекунед ки патенти шумо оё тайёр шудааст ё на. масалан бисёриҳо патент месупоранд ва мунтазир мешаванд ки патенти ман кай тайёр шуда бошад, фақат бесабр мешаванд. метавонед ҳамон сим-картаро, ҳамин рақамҳоро барчинӣ кунед ва ба шумо мегӯяд ки ҳоло тайёр аст ё тайёр нест. ва комбинатсияи нави ин сим-картаҳо ин аст ки тафтиш намудани муҳлати тамом шудани патенти шумо, яъне ки кадом рӯз патенти шумо тамом мешавад ва ҳамчунин ҳар рӯзҳое ки шумо бояд патенти худро пардохт намоед, рӯзҳояш мебарояд ва ҳамчунин рӯзи тамомшавии патенти шумо. барои инро санҷидан звёздочка 132 звёздочка 006 звёздочка 3 решетка аз ҳамон сим-картаҳое ки шуморо аз МФЦ Сахарова метиҳанд ва ман ҳамаи ин гуфтаҳоямро дар описанияи видео мегузорам. шумо аз он ҷо метавонед дубора бубинед. дар охирин навор, дӯстони азиз, ба шумо як маълумоти дигарро пешниҳод мекунам ва ба ҳамин бо шумо хайрухуш мекунем. ҳукумати Русия чунин як тасмим гирифтааст ки онҳое ки яъне ки зиндонӣ мешаванд дар Русия, муҳоҷироне ки зиндонӣ мешаванд ва пас аз адои яъне ки ҷазои ҳамин ҳукмашон аз зиндон озод мешаванд, онҳоро дар Русия гаштугузор кардан намегузоранд. ҳатман пас аз адои зиндон онҳоро меоранд ба спецприёмник, ҳуҷҷатҳои онҳоро тайёр мекунанд ва онҳоро аз он ҷо боз ба аэропорт ва ба хонаҳояшон равон мекунанд. барои тасдиқ намудани гапҳоям ба шумо як навори кӯтоҳро нишон медиҳам ки дар он ҷо нишон додааст якчанд нафар аз Тоҷикистон аст, якчанд нафари дигараш аз Озарбойҷон, Ӯзбекистон ва Беларусия аст ки онҳоро баъди адои ҷазояшон аз зиндон ба спецприёмник оварда ва аз он ҷо ба тариқи автомошина ба аэропорт бурда ба ватанҳояшон гусел мекунанд. хуб, ин наворро шумо тамошо кунед. бо ҳамин ман бошам ба шумо хайрухуш мекунам. агар навори мо маъқул шудагӣ бошад, ҳатман лайкро зер намуда падилиса кунед ки хабарҳои пешинаамонро дигарон низ фаҳмида хурсанд шаванд. дар хурсандии онҳо шумо ҳам як самъи худро гузоред ва обуна шуданро фаромӯш накунед. хайр, дӯстони азиз.